сархати хабарҳо. русия мехоҳад теъдоди сарбозонашро зиёд кунад. модараш гуфт саид муҳаммади ғозӣ дар зиндон бемор шудааст. президенти эмомалӣ раҳмон 23 декабр паём медиҳад. сокинон чӣ мехоҳанд? рӯз ба хайр бинандаҳои гиромӣ, умедворам хубед ва навиди бомдодиро тамошо доред ки аз душанбе тақдиматон мешавад. имрӯз 22 декабр аст. вазири дифои русия гуфтааст теъдоди хизматчиёни ҳарбии кишвараш бояд ба 1,5 миллион нафар аз ҷумла шумораи сарбозони қарордодӣ то 695 000 нафар расонида шавад. Сергей Шойгу дар ин бора рӯзи 21 декабр дар ҷаласаи ибрози назар кард. ҳоло теъдоди хидматчиёни ҳарбии Русия 1 миллион 150 000 нафар муайян шудааст. Ба ин тартиб тақрибан 350 000 каси дигар бояд ба артиши Русия ҷалб карда хоҳад шуд. Русия аз моҳи феврали имсол бедалел ба Украина ҳамла кард. Аз он замон то кунун ҳазорҳо сарбозу афсараш дар майдони даргирӣ кушта шуданд. Шойгу инчунин пешниҳод кардааст ки синни даъвати шаҳрвандонро ба артиши Русия аз 18 ба 21 солагӣ тағйир дода, шахсони то 30 соларо ба хидмат бигиранд. вазири дифоъ инро вокуниш ба ҳаракати НАТО барои афзоиши нерӯи низомӣ дар наздикии марзҳои Русия ва тавсияи паймон аз ҳисоби Финландия ва Шветсия номид. Илова бар ин тибқи ҳисобҳои вазорати дифоъ 830 000 шаҳрванди Русия аз сафарбарии нерӯҳои иловагӣ ба артиш озод шуда дар корхонаҳои саноати дифоъ ва минтақаҳои дигари муҳими иҷтимоӣ номнавис гардиданд. Шойгу иддао кард ки беш аз 20 000 ихтиёрӣ низ ҳаст. раиси ҷумҳури Русия Владимир Путин дар нишаст гуфт дар умум 300 000 нерӯи иловагӣ ба артиш сафарбар шудааст. ба қавли ӯ 150 000 нафар дар тамрингоҳҳои низомӣ таълим мегиранд. Саид Муҳаммади Ғозӣ 46 сола писари зиндонӣ Саид Қиёмиддини Ғозӣ намояндаи пешини Иттиҳоди нерӯҳои мухолифини тоҷик дар зиндон бемор шудааст ва ба кӯмак ниёз дорад. ӯ ба гуноҳи хиёнат ба давлат ба 13 сол зиндон маҳкум шудааст. дар ин бора Раҷабгул Мусулмонова модари Саид Муҳаммади Ғозӣ рӯзи 21 декабр ба Радиои Озодӣ гуфт бадани писараш варамида дараҷаи қандаш боло рафтааст. Саид Муҳаммади Ғозиро дар зиндони низомаш сангини Хуҷа нигоҳ медоранд. намояндагони зиндон ба зангҳои Радиои Озодӣ посух надоданд. дар сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноӣ вазорати адлия рӯзи чоршанбе гуфтанд ки масъаларо меомӯзанду сипас шарҳ хоҳанд дод. Саид Муҳаммад ва бародараш Саид Ҳасану Саид Муҳаммадӣ тобистони соли 2020 яке пайи дигар дастгир шуданд. Саид Муҳаммадӣ раҳо гардиду Саид Муҳаммад ва Саид Ҳасан зиндонӣ. як гуноҳи онҳо фиристодани чанд ҷавон барои таҳсил ба Эрон дар охири солҳои 90 гуфта шудааст. наздикон ҳамвора онҳоро бегуноҳ хонданд. падари онҳо Саид Қиёмиддини Ғозӣ соли 2017 дар шароити мармӯз аз Русия ба Тоҷикистон оварда шуда ба 25 соли зиндон маҳкум гардид. дар ошуби тобистони соли 2019 дар зиндони шаҳри Ваҳдат кушта шуд. 23 декабр раиси ҷумҳури Тоҷикистон паёми солонаи худро ба парлумон ироа мекунад. маъмулан дар ин паёмҳо президент Эмомалӣ Раҳмон аз рушду пешравии мушкилот ва масоили ҳалтара дар ҳама бахшҳо суҳбат мекунад. маъмулан дар пайи ироаи паёми солонаи президент телевизионҳои расмӣ рӯзҳо ин мавзӯъро инъикос карда гурӯҳҳои вижа барои фаҳмонидани нуктаҳои он таъсис дода мешаванд ва ба гуфтаи коршиносон баъди паём баъзе аз ислоҳот сурат мегирад, вале дар умум авзо ба таври чашмрас тағйир намекунад. соли ҷорӣ тамаркузи аслии президент ба кадом соҳа хоҳад буд ҳанӯз маълум нест, аммо сокинон аз ин паём чӣ интизорӣ доранд? ҳамкорамон Нигораи Фазлиддин бо сокинон суҳбат кардааст. аз сабаби бисёр пош хӯрдани оилаҳои ҷавон ва камбудӣ дар онҳо фарзандони носолим никоҳҳои байни хешу таборӣ метавонад ки сарлаҳваи мавзӯъ ин оилаи солим яъне ташаккули ҷомеаи солим гардад. ба фикри шумо имсол бояд президент ба кадом масъалаҳо таваҷҷӯҳи бештар кунанд? Безопасность, наверное, скорее всего. Шумо фикр мекунед ки амнияти мо мушкилӣ дорад? Не надорад, но все-таки нужно соответствовать. Чтобы о пенсии сам подумали. Вот поем, чтобы хочу. Повысили нам пенсию. Хай имсол ҳозираш ба нормали худо башку сос. Хаку иншалло бо пешравӣ нешудагист. Меня все устраивает. Я не задумывалась, извините. Я просто иду и радуюсь. Спасибо.
ба фикрам бисёртар корхона рӯй кунанд мегӯям. Мардакому нараванд ягон ҷой ҳамҷоба кор кунанд. Ба фикри ман ҳамин. шавҳари шумо дар Русия аст? одамо айдуриҳо меоянд барои хондан. Дар Душанбе мушкилӣ нест, дар дигар ҷойҳо бисёртар мушкилӣ аст. мо аз Кимма куҷоҳо хонданӣ ба пойтахт омадагӣ. мехоҳам ки ин мушкилиҳо бартараф шаванд. мо розӣ ҳамаш. ҳамки рафтан гирад ман маъқул. вазорати тандурустии Қирғизистон тавсия додааст ки муҳлати карантини мактабу боғчаҳо дар ин кишвар дароз карда шавад. дар хадамоти матбуотӣ вазорат ба бахши қирғизии радиои озодӣ гуфтанд ки 20 декабр дар кишвар 6558 мавриди гирифторӣ ба зуком ва сирояти вируси шадиди роҳҳои нафас сабт шудааст. вазорати маориф ва илми Қирғизистон то ҳол тавсияи мазкурро шарҳ надодааст. ин дар ҳолест ки аз оғози моҳи декабри имсол шикоятҳо аз зуком ва бемориҳои роҳи нафас дар гӯшаҳои Тоҷикистон, ҳамсояи Қирғизистон низ афзудааст. беморие ки ба гуфтаи сокинон нишонаҳояш ба COVID-19 монанд аст ва муолиҷааш низ мушкилу давомдор. масъулони вазорати тандурустии Тоҷикистон гуфтанд зуком мавсимист ва дар ҳолати зиёд шудани ин бемории мавсимӣ байни хонандагони мактабҳо вазорат карантин эълон мекунад. ин вазорат гуфтааст ба зерсохторҳои худ дар шаҳру ноҳияҳо дастур додааст ки бо шӯъбаҳои маориф ҳамкорӣ намуда вазъи гирифторӣ ба бемориҳои мавсимиро назорат намоянд. дар ҳолати зиёд шудани бемории зукоми мавсимӣ байни хонандагони мактабҳо вазорат карантин эълон мекунад. вазорати маориф ва илми Тоҷикистон мегӯяд ки ҳоло барои қатъи дарсҳо дар мактабҳо тасмиме нагирифтанд, чун шикояте ҳам дар хусуси иштирок накардани толибилмони зиёд дар дарсҳо ба ин ниҳод ворид нашудааст. дар 3 соли охир дар шаҳри Хуҷанд беш аз 30 шахси бесарпаноҳ ва ё ба истилоҳ бомж аз бекасӣ дар кӯчаҳо фафтиданд. ҳоло дар ин шаҳр беш аз 50 шахси бесарпаноҳи дигар дар кӯчаҳо зиндагӣ мекунанд. хабаргузории Азия плюс аз қавли Баҳри Абдураҳмонова, раҳбари созмони ҷамъиятии Диёр ки дар робита ба шахсони бесарпаноҳ таҳқиқот гузаронидааст, хабар медиҳад. вай гуфтааст аз 30 нафар афроди бесарпаноҳи фафтида 28 нафар мард ва 2 нафар зан буданд. дар соли 2022 2 ҳолати марги бесарпаноҳон ба қайд гирифта шудааст. раҳбари созмони иҷтимоии Диёр гуфтааст, таҳқиқоти гузаронидаи онҳо собит кард ки афроди бесарпаноҳ бисёр ҳассосу якраванд ва аксари онҳо аз бемориҳои вируси норасоии масъулияти одам, сил ва майзадагӣ ранҷ мебаранд ва ба табобати ҷиддӣ ниёз доранд. ба гуфтаи Абдураҳмонова, барои ба ҳаёти муқаррарӣ баргардонидани онҳо табобати психологӣ ва кӯмакҳои ҳуқуқиву моддӣ зарур аст. бахши якрӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдим мекунад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 22 декабрро фаро мегирад. шаби 21 ба 22 декабр дар Тоҷикистон ва ҷаҳони форсӣ забон чун шаби Ялдо ҷашн гирифта мешавад, чун ин тӯлонитарин шаби сол мебошад. шабе ки дар гузашта аз муҳимтарин ҷашнҳои мардуми ориёи нажод ба ҳисоб мерафт ва дар қатори Сада, Меҳргон, Наврӯз ва Чаҳоршанбеи Сурӣ ҷашн гирифта мешуд. таърихшиносон мегӯянд ҷашни шаби Ялдоро имрӯз бештар кишоварзони тоҷик таҷлил мекунанд. 22 декабри соли 2016 дар кодекси ҷиноии Тоҷикистон аввалин бор ҷазои нав ҷорӣ шуд ки барои сафед кардани терроризм ном гирифт. аз 5 то 10 соли зиндон ба онҳое таҳдид мекунад ки ба қавли мақомот аз роҳи шабакаҳои иҷтимоӣ ё расонаҳо амалҳои ифротгароёнаву террористии дигаронро дастгирӣ мекунанд. ин банди қонун аз он ҷиҳат мавриди интиқод гардид ки дасти мақомот барои ҷазо додани нафароне ки назари худро дар бораи дурустӣ ё нодурустии ҳукми дигар маҳкумшудаҳо аз рӯи ин модда нашр мекунанд дароз шуд. 22 декабри соли 2019 чоршанбе Аловатов, овозхони ҷавони тоҷик, дар мавсими аввали озмуни минтақавии Central Asia's Got Talent пирӯз шуд ва $26,000 ҷоизаи асосии озмунро соҳиб шуд. пирӯзии ӯ дар пайи овоздиҳии сокинони минтақаи Осиёи марказӣ ба даст омад. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз чунин таъин кардааст.
инҷо расидем ба поёни барномаи навиди бомдодӣ. матлабҳои дигари моро метавонед дар вебсайти радиои озодӣ дар ин нишони озодӣ.орг пайгирӣ кунед. То суҳбати дигар, хайр, худо нигаҳдор.